салом духтаро созе нағзен саломатиятон хубай бовар мекунен ҳамиқа бисёр менависен ки либосои подростковиам нишон тиен либосои кӯдаки бисёр навор дорум лекин инами подросткови нестай бозор даям қин да ёфтанаш марҳамат ҳозимаш мода як нуқтаи савдоро тавсия метим бештари либосошон нами размерои подростковиам қа хушрӯ баъд акция рафтестай нигоҳ кунед чӣ фасончаан ҳамаша арзон кардагиян бозори корвон тарафи тилобозор наҳм дарвоза байни наҳуму даҳм дарвоза мешава якм қатор чорум одам апай дилафрӯз гӯян нишонтон метиҳан нигоҳ кунед чӣ двойкачои фасон ини хе тройко омадагиай аҷоиб хушрӯча баъдан инора бисёриҳо мепурсанд туничкая платьишка барина мепурсанд бисёриҳо ана баъд ини хеле костюмчаи мехак дора беҳад хушрӯи чанд пулай 200 сомон диден ягон ҷудаи нарх нест духтаро фасониша бинен размерашон чӣ хеле ёра размерашон аз синфи 1 то синфи 5 будай духтаро касоне ки имконияти омадан надоранд рақамашона ман мемонам нависен доставкатон мекунанд ина 200 сомон духтаро беҳад хушрӯча баъдан тройкора чанд каден анаи тройкора бинен чӣ хушрӯча ёра 100 сомонӣ кардагиян размерои чандай 4 то 6 ишамам хела 100 сомон ай 4 сола то 6 солара ҳастай 100 сомон ана духтаро ина хеле двойкои турки вязаный ҳеч намешава беҳад хушрӯ духтагай ино чанд пулан 180 сомон бинен необычный фасон хушрӯ мана ягон ҷода нестай диден каседа дар кораи ҳатман анами нуқтаи савдо биён ана спортивкагиш чанда ваям 180 ё чӣ хеле размерош размерашон ай 6 то 9 ай 6 сола то 9 солара ҳастай духтаро двойкавора диден чӣ хушрӯ 180 сомон иҷода бо курткачао ҳастай курткачаошонам хушрӯ ё чанданд курткачао иряд 250 250 болохлаги бологиошонам бинен духтаро необычный фасон размеро чӣ хелан курткора а 1 то 5 солара размер ҳаста аз синфи 1 то синфи 5 размер будай бинен необычный фасон 280 сомон бовар кунен хушрӯва ягон ҷодаи нарх нестай шахсан ами ба қарибӣ ман харидорӣ карда будам духтарчам қимат гирифта будам ами чизора ина бинен иҷода 280 сомон марҳамат метавонен биёен ина хеле костюм доштияна барои мактаб вай чандай 150 сомон бинен чӣ хел фасон необычный хулас биёен духтаро ай пеш бо тамошо кунен як бор дигар такрор мекунем бозори корвон тарафи тилобозор наҳм дарвоза байни наҳуму даҳм дарвоза якм қатор ҷои апай дилафрӯз духтаро ира бинен подросткови беҳад хушрӯ двойкачара бинен беҳтаринай мана ҳам материалаш ҳам стилаш фасони бад нархошона 180 сомон кардагиян хушрӯгиша диден духтаро размерото чандай ва то синфи 9 размер меёбен духтаро марҳамат аз синфи 6 сар карда то 9 размер ҳастай дигар цветошам ҳаст баъд инаи двойкачаоям хушрӯ ё чандан 180 сомон платьишка диден бо кожинкача дора 180 сомон ё чӣ хеле размерош ай 7 то 9 духтаро бовар кунен беҳтарин нуқтаи савдо ки шумо размерои подростковира бо нархи арзон меёбен размерои майдаам ҳастай инаи чандай 180 хушрӯгиша бинен охи духтаро необычная инам ёям 180 сомон и бо размерои майдаш диден инаи намудам ҳаста бо майдош 150 сомон платьишкара хушрӯгиша бинен духтаро баъд ина кожинкошам фасонак болопӯшакошам аҷоибот интихоби васе духтаро анавай сери чиай анавай сери унавай ваям двойкай анаи спортивкачара бинен духтаро ям размериш калонаки хушрӯ нархаш 180 иш 170 сомон духтаро мана марҳамат бинен хушрӯгиша чӣ хел фасончае 170 сомон комбинированияй кожа катинаи материал хулас беҳад хушрӯ унав малинови чи необычный тофтестай вай чанд сумай ина 250 сомона 180 сомон бовар мекунен духтаро инами ягон ҷодаи нарх нестай ира бинен охи аз синфи 6 то синфи 9 мешава материалаш ним ғавси ваяй чӣ меган драпаи
драб боринайда хулас мана бруккатяй баъд хе пиджак дора аҷоиб фасон стилшам хичам аз синфи 6 то синфи 9 ҳаст 220 сомон духтаро бовар мекунанд чӣ хе нархи арзон мана марҳамат каседа дар кораи касое ки харидорӣ кардаган медонанд ки ино чӣ хе қиматанд 280 300 ам мефурӯхтанд ҳозир бошад 220 сомонӣ шидагиай ана баъдбои юбкадоршам ҳастай ҳаминора материалошон аҷоибак чампла юбкадорош аз инам чандта расветка ҳастай мана 220 сомон иам размерош ҳама хелай ай синфи 6 то синфи 9 мешава мана бинен аҷоибот юбкаша бинен бо чӣ хе хушрӯае марамат ҳатман омада ай пеш бо тамошо кунед духтаро иҷада бо дигар намудошам аст ина ида бинен охи чӣ хе хушрӯча ҳамаи ҳамино 220 сомонӣ мана касе стилора нағз мебинам марамат биёен анами нуқтаи савдода ба ҳазур интихобтона меёбен ҳам нархошон дастрас ҳам интихобшон хеле ва хеле зебо духтаро инчунин вая мепурсен брукои мактабира бачагира нишон дода будам духтарӣ набуд ина марамат нигоҳ кунен чӣ хел духтариҳои хушрӯ оригинало мактабӣ кадомиша мегирен чанд сум мекаден 100 сомон оригиналошай духтаро ира бинен 150-130 буд ҳозир 100 сомонӣ кардагиян ина кадомеша ки гирен ҳамқа хушрӯ ира бинен худаш маълума ёхи духтаро 100 сомон 100 сомон иса чи ҳамаш ина бруко ҳамаш размеро чӣ хеланд ина даже 150 сомоношам ҳамаш ҳозир 100 сомонӣ шидагай то синфи 7 размер ҳаст марамат биёен баға жимпирчаҳои хушрӯ доранд ина жимпиракошона бинен ҳамқа фасончаян ангурка диден оригинал ё чанд пулиян 150 мефурӯхтанд 120 сомон ана ин намудоша диден чӣ хел хушрӯ 100 сомон мана размеро ҳастай бо чӣ размери шумода дар кора бинависен шумода мефаҳмонанд ина ёшам хушрӯ 100 сомон мана сиёакшам ҳастай сафедшам ҳастай либосакҳои хушрӯ дар ҳақиқат ҳам либосошон хушрӯ духтаро мана бежвишам будай ина стилиш бо дигартарай диден аҷоиб хушрӯ ана баъд духтаракҳои азиз иҷада инчунин ҳастай нерхи двойко двойко чандан аке дорем марҳамат шуваки майда калон 100 сумия ана нигоҳ кунед амиҷо чизе ки мебинен 100 сомонӣ двойка платья ҳар он чизе ки ҳаст ина мириядшон 100 сомон духтаро имконияти омада надошта бошем бинависен дар рав доставкатон мекунанд доставка доранд и тарафам ҳархелая двойка размерои калонаки хушрӯ мана нигоҳ кунед инаи 200 сомон спартификара диден мана и расветка доштаям бо мана 200 сомон расветкаоша бинен чихе хушрӯ эвна вай плаш чандай 180 сомон плаша диден духтаро фасона материалшам аҷоибот иам барои подростковӣ 250 кам набуд ҳозир 180 шудагай духтаро марамат ина двойкора бинен двойкаошонам хушрӯ ё чандиян то 14 солара мешава хулос тамошобинони азиз як бори дигар такрор мекунем и бозори корвонаи тарафи тиллобозор 12 гуфтастам 9 дарвоза якм қаторҷои апай дилафрӯз марҳамат 4 одам мешава биёен айпеш бо бинед ини хеле кожуни юбкачаҳои хушрӯам доранд ира бинен ё чандиян хушрӯошанд оригиналошай духтаро марамат размеро ҳаст чандта расветка дора 80 сомон мана беҳтарин 80 сомонӣ анамин намуд двойкара бисёр мепурсиданд марҳамат як нуқтаи савдода ёфтум акция рафтестай 200 сомон 250 280 буд ҳозир 200 сомонӣ кардагиян ҳамқа хушрӯчай нигоҳ кунен размерошон чандай аз синфи 1 то синфи 5 мешава нигоҳ кунен ҳам капюшондоруш ҳастай ҳам бе капюшонуш мана расветкаоша бинен чихе хушрӯчай марамат духтаро каседа дар корай бинависен дар рав доставкатон мекунанд бозори корвон тарафи тиллобозор 9 дарвозаи иҷа якм қатор ҷои апай дилафрӯзгӯ нишонтон метиҳанд баъд духтаро иҷадани хеле тройкаҳо доранд иёра 100 сомонӣ кардагиянд ана ваёе ки нишон додем 200 сомон ана ино боша 100 сомон аксияда 100 сомон хушрӯчанд диден аҷоиб фасонак 100 сомон ина бо ҳаст иҷада
ина мучам ҳастай 100 сомон. Марамат каседа дар кор ҳатман омада тамошо кунен. Баъд бо двойка материалш фасонай 150 сомонай духтаро материалш аҷоибот хушрӯ. Ина чанд та расветка дора.